ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. салом дӯстони азиз ва муҳоҷирон, кадоме ки бор доштагӣ бошед, аз Москва ва Московская област барои шуморо ҷамъоварӣ карда ба любой ҷои Тоҷикистон роӣ мекунад. дӯстони азиз, ина марҳамат камазшон дар муддати 10-12 рӯз ба Тоҷикистон расид. биёед ки боротона қабул кунед. одами боварнок мебошад. алҳамдулилла ки 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. аз ҷониби клиентош ягон чӣ шикоят шудагӣ нестай. бе ягон камбудӣ бо хости аъло барои шуморо соғ салом ба Тоҷикистон равон мекунанд. марҳамат дӯстони азиз, дар ватсапашон нависед ва аз номи сомонаи мо Насим Деҷе салом расонед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастед дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, гуфтагие ки деҳаи Қурбоншаҳида қарор дорад. хоб ҳавлӣ аз 10 сотиқ иборат буда ва 2 дар хона дорад, якта калидори калон дорад. хоб дӯстони азиз, нархи хонаро 260,000 сомониш мега. харидори аниқ бошад, боз савдо мешавад. савдо дар назди ҳамин техника. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 900 16 15 61 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе квартираи коробка гуфтагӣ ба навструка, ина марҳамат бо дархости подписчико қарор дорад дар шаҳри Душанбе пеши Алфемон параи суди олида қарор дорад. духонага масоати хона гуфтагие ки 77 квадратни метрай. хона дар 13 ошёна ҳастай. нарша бародари азиз, нархи як квадраташ $850 мебошад. кадоме ки аз шаҳри Душанбе, яъне ки наздикии Сомонида қарор дорад. рақамҳо барои тамос 907 51 92 92 қади дар ватсапашон метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар наздикии аэропорти кӯҳна, рӯпарӯи бозорча. чорхонага масоаташ 104 квадратни метр. дӯстони азиз, дар ҳамин дом дата ҳамин хеле хона дорад. хонаи чорхонага дар 12 ошёна мебошад. нархи иниш бошад, нархи як квадраташ $800 мебошад. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби ҳамин хона дар ватсапашон метавонед 907 51 92 92 қади ҳатман дар тамос шавед. дӯстони азиз, инак дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. заминаш 2,35 сотиқ заминай ва дар хонаи барак сохтагӣ ҳастай. калидор дорад, банияи дарунӣ ҳоҷатхона ҳам дорад. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. нархи хонаро 140,000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, боз гуфтагие ки хонаро биё аз пеш бибин, боз муомила дорад. свет дорад дар наздикиш, мактаб ва аптек ҳам дорад дар наздикии хона. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 985 73 71 72 қадим метавонед муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. Хона коробка мебошад, қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Ҷангалак. хона хулоса бо хишти пухта сохта шудааст. 3 дар хона ва дар 6 сотиқ замин сохтагиай. нархи хонаро 175 000 сомониш мегаҳад. дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Ҷангалак. рақамҳо барои тамос баромадан 889 42 57 57 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо, касоне ки аз ноҳияи Қумсангир хонаи арзон кофтеста буд, ина марҳамат, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, деҳаи Махтумгул. 4 дар хона ҳастай. масоҳати заминиш бениҳоят калон 22 сотиқ заминай. гирду атрофи хона маҳкам дароза часпондагӣ ҳаста ва дар наздикии хона, яъне ки оби сфед мушкилӣ неста, об ба пеши хонара мегузарад. 22 сотиқ замин, дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. нархи ин хона бошад 290 000 сомониш мега, боз муомилаи хуб дорад. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона марҳамат метавонед дар рақамҳои экранда муроҷиат кунед. дӯстони азиз, аз ҳаматон эҳтирома хоҳиш мекунам ҳатман дар ҳамин видео лайк монед ва дар канал подписатсия кунед. ҳазор раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. дигари эълони мо, дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. хонаи заминӣ буда аз 3 сотиқ иборат аст ва 2 хонаи, яъне ки 2 хона қатъи ҳоҷатхона, баня, ошхона дорад. мактаб, садик, масҷид, мағозаҳо, бозор ҳама дар наздикияш ҳастанд. документош 100%, нархша 170 000 сомониш мега. хулоса деҳаша гуфтагӣ неста, фақат наистагия ки дар шаҳри Ваҳдат. аз 170 000 сомон дӯстони азиз муомила дорад. марҳамат, касоне ки аз шаҳри Ваҳдат хонахар бошед, хонаи арзон бо нархи 170 000 сомонӣ дар рақамҳои экранда метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, ин рақамҳои ватсаби мо ҳастанд. агар шуморо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсаби мо роя кунед. иншааллоҳ ки реклама карда дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. рақамҳои ватсаби мо 911 32 43 44. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. хонаи дуошёна дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Сумбулада мебошад. гирду атрофи хона маҳкам, манзараи беҳтарин, яъне ки ҷош гуфтагия ки ҷои хубай. 4 дар хона, масоҳати заминаш 6 сотиқ замин мебошад. хулоса дӯстони азиз, нархи ин хонара бошад 260 000 сомониш мега, камтараки дигар савдо дорад. дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Сумбулад, 4 дар хона, 6 сотиқ замин. дар масъалаи об ва сфед ҳечи гуфтагӣ нест. кадомое ки хонахар бошед, метавонед дар рақамҳои 100 61 61 97 қади ба ҳамин рақамҳо ҳатман дар тамос шавед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. дар ноҳияи Данғара, деҳаи Чорсада, 2 дар хона ва масоҳати заминаш гуфтагия ки 8 сотиқ заминай. хона дар ҳолати миёна мебошад, таъмирталаб аст. нархша 145 000 сомониш мега. хонаро биё аз пеш бибин, яъне ки заминаш 8 сотиқ заминай. рақамҳои соҳибхона 976 80 47 80 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки Дача гуфтагия, дар ноҳияи Зарафшон, деҳаи Гиҷдалобод.
3 дар хона ҳастай ва масоҳати заминаш 8 сотиқ заминай. нархи ин дачар бародари азиз 380 000 сомониш мега. марҳамат кадаме ки дар ноҳияи Зарафшон, яъне ки дар территорияи Душанбе дача дархост кардаги будин бо нархи 380 000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос баромада 933 00 16 16 қадим метавонед занг мезанед. дӯстони азиз, кадомое ки телеграм доштаги бошед, аз ҳаматон хоҳиш мекунем телеграм канал кушодаги ҳастем бо номи Насим Таҷи. силкаи телеграм канал дар таги камераи закрибит шудааст. ҳама каса бидроин дар телеграм канал подписатсия кунед, чунки дар ӯ канала мисол ҳама чиз мепартоем, мошин, хона, замин, ҳамарӯза дар ӯ телеграмам мепартоем. зиндаву сарбаланд бошед. ҳазор раҳмати калом барои дастгирии беҳтаринтон. мегузарем ба ноҳумин эълони имрӯза. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастаи хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар, деҳаи Боғпарвар, пешина Қурғонтепа. хонаи бароҳат барои оилаҳои калон дар шаҳри Бохтар 7 ҳуҷрага. масоҳати заминаш 8 сотиқ заминай. хонаи тоза ва бароҳат наздикии фурудгоҳда. аз бозори ҳоҷи шариф то хонара 5 километр мебошад. оби свет доимӣ ҳастай. хулоса роҳати дастрас гуфтагиай таксиам, яъне ки меёвӣ ҷойгиршавӣ аъло. имкони иваз ба хона дар шаҳри Душанбе бо маслиҳат мекунем. гирду атрофаш маҳкам, ҷои беҳтарин. нархи ин хона бошад 450 000 сомониш мега. марҳамат дӯстони азиз, дар рақамҳои рӯи экранда метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба даҳумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи восеъ деҳаи Ангурбоғда мебошад. хона гуфтааги ки ба тамоми шароитош срочно фурӯхта мешавад. маълумот бештар тариқи телефон. 3 дар хона мебошад. гирду атрофаш маҳкам ва масоҳати заминаш гуфтааги ки 6 сотиқ заминай. ремонтҳои замонавӣ срочно нархаш 300 000 сомониш мега. ба ҳамин нарх арзанда ҳаста ё ин ки не дӯстон, ҳатман дар комментария бинависен. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 982 11 51 11 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз, кадоме ки аз шаҳри Душанбе хонаи заминӣ бо нархи арзон дархост кардаги буд, ина марҳамат шербача ҳанами барои хидатай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Шоҳмансур 3 дар хона ва 4 сотиқ занг мебошад. 3 дар хона ремонтҳои фасони хушо, ремонтҳои замонавӣ. нархи ин хонаро бигем 230 000 сомониш мега. дӯстони азиз, камтараки дигар боз муомила дорад. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 777 11 16 32 қадим метавонед занг мезанед. дӯстони азиз, навори мо ба анҷом расид. дар паноҳи Аллоҳ бошед. худованд нигаҳбонтон бошад. хайр дӯстон.